Узр, фикр кунам, ки ссылка ша ҳои кардагӣ ҳастам. Хуб, дуруду салому эҳтиромот. Чашм, дуруду салому эҳтиромот ба бинандагон, мардум, мухлисҳо, тоҷикистониҳо. Умед аз Худо дорем, ки якояки шумо хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. Ва боз ҳам хуш омадем ба автостудияи Ходими халқ. Мухлисои автостудия, аниқтараша, мухлисои автостудия, хуш омадем. Дӯстои азизам, чандин рӯз буд, бисёр як ҳолати табиӣ, температура ва ғайра чизҳо дигар аз байн, рости, як мега санъат, мега фалаксарои, як таърихи фалаки тоҷик, Тоҷикистон ва таърихи форсзабон аз байни мо рафт, аз и дунё. Воқеан, дигар сухан карда натонистем, аммо мегӯянд ку, лучше поздно, чем никогда, русҳо калимаро истифода мебаранд. Бале, албатта, ки дертарам боша, аз оне ки ҳеҷ вақт, бигем, ки як ҳамдардии худа ба мардум, ба мухлис, ба хонавода, наздик, ёр, рафиқ, бародари ӯ нарасонда нарасондан, бигем, ки дерам боша, расонданаш хубтар аст аз ое ки чӣ намекунӣ. Чӣ хеле ки садбораҳо, садбораҳо гуфтагӣ ҳастам, ман як инсони санъатдӯст, яъне ки санъата мефаҳмам ва мусиқиро мефаҳмам, ана кино, театра мефаҳмам. Ба дараҷаи олиам набошад, ба ҳамун қадри фаҳмиши худам, яъне ки чӣ ҳаст, чӣ бояд гирифт, чӣ бояд кард аз ин суруду кинову дигар чизо, яъне ки театр мефаҳмам. Ин чиза каме ҳам боша, маълумот дорам дар ин чизҳо. Ёро ман садбораҳо гуфтагӣ ҳастам. Хуб, бозам такроран бигем, ки мегӯем, ки мо маълумот дорем ва мефаҳмем, аз ин чизҳо дарк мекунем. Санъат, маданият, яъне фарҳанг. Бибинед, ҳатто ки дар тамоми ҳамун давлатдорӣ, давлат биган, агар як чиза, мисол, аввалин чизе ки маданияти давлат мегӯянд, ҳамин хел аст. Яъне ки бемаданият ҳатто ки инсон вуҷуд дошта наметавонад. Яъне хар маданият надорад, мисол мегирем, ҳам хел аст. Ҷангал дабра ҳайвоно маданият надорад. Инсон аз ҳайвон ба ҳамун маданияти хоси худ ҷидо мешавад, яъне фарқкунанда ҳаст. Парранда маданият надорад, хел аст. Ва мо инсон ҳастем, ки фарҳанг, маданият, ҳамин чизҳоро, бигем, ки санъат месозем ва меофарем ва ира дорем. Ҳар як миллат ба рости худ, бигем, ки як, бигем, санъат дорад. Бибинем, мисол мегирем, Аврупо фалак надорад, Аврупо фалак надорад. Опера доранд. Мо фалак дорем. Фалак, фалаксаро. Ва яке аз инсонҳои фалаксароиро бигем, ки бисёр рушд дод дар дунё, як бачае бигем оддӣ, як бачаи қишлоқ, як бачаи навороша дидем, ки дар хурдӣ падар аз даст додагӣ, дар дасти модар мондагӣ. Хуб, ба тамому ҳамун бигем, ки камбудии зиндагии замони худаш ва инсон тонист, ки фалаксароиро ба фалак расонад. Баъзан инсонҳо мебироянд ба ташаббуси пешво, намедонам, иҷа ман ҳайронам да, як инсон меҳнат мекунад, ташаббуси як кас мешавад. Ҳамин ахмақист. Ман аз шумо як хоҳиш мекунам, ҳамин коре мекунед, ҳамин ташаккургӯӣ ба намо як инсоне, ки дар ин масъалада дахл надора ку. На Эмомалӣ Раҳмон дар фалак ё дутор навохтагӣ аст, на доира навохтагӣ аст, на як фалак бигем омода карда додагӣ аст. Хуб, ташаккур ман ба ӯ инсонҳое мегӯм, ки солҳои сол дар баре бигем, ки устоди фалак доиранавоз буданд, дуторнавоз буданд, ғижакнавоз буданд, ана бигем, ки ҳамкорӣ бо ӯ мекарданд. Ман ба ҳамаи ҳамо ташаккурӣ мекунам, ки ҳамо инсонҳо воқеанам дар баре бигем, ки устод буданд ва фалаки тоҷика ба фалак расондан саҳми худа гузоштанд. Аз садои зебо, аз садои булбулонаи устод бигем, ки истифода бурданд, дастгирӣ карданд, дар бараш истоданд, навохтанд, ҳамовозӣ карданд, бигем санъати тоҷика, санъати фалаки тоҷика то иҷо овардан расонданд. Ташаккур ба ҳамаи ҳамон инсонҳо, ки дар бари бигем, ки ҳамин хел булбул садо буданду, саҳми худа гузоштанду оварданд. Хоб, ташаккур ба Эмомалӣ мегӯем дар ҳолате, ки занакҳое, ки дар дуруни туалетҳо хованд, ба ташаккур ба инаме ба ташаббуси намунам занакҳо дар туалет хованд. Ида ташаккурӣ дар ӯ ҳолат кунем, ки 7 миллион муҳоҷир дар Россия асту самолёт харида истодааст. Хоб, бигем минуса, бигем инсона. Вақте мегем, бигем, ки чӣ кор кард дар фалак, чӣ кор кардӣ Эмомалӣ, чӣ кор накардааст. Чаро шумо ташаккур мегем ба, намедонам, ба ташаббуси ягон ташаббус дар ягон пешравии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон саҳм гузоштагӣ нест, саҳм гирифтагӣ нест. Ҳар коре кишидагӣ аст, миллат кард, аммо ҳамун миллат кардагӣ, миллат сохтагӣ чизҳорам Эмомалӣ нобуд кард. Оддитарин чиз, дар ҳамин Варшава якта бинои калон аст, ин аз рус мондагӣ ҳаст. Як замоне як партияе бигем ҳама хел нохуб сари қудрат меоянд, мегӯянд, ки мо здание ра Сталин, мо да ягон чиз бояд напамиё Сталина набинем да, дар чизҳои сохтагиша дар иҷа бояд чапа кунанд. Тамоми трактор, кран ҳамара мегиранд, меоранд центрда, мегӯянд, мо иҷа бинои худмона месозем. Ҳамин мардуми Полша ҳама аз тамоми кунҷи дунёе, ки ҳамин Полшада мешунаванд, меоянд ба сари онам партияра, ҳамун партияра, ҳамун иқдоми гирифтагиш сарша мехӯра, нобуд мекунад аз сиёсат. Барои чӣ? Барое ки мардум мега, дигари ҳар чи ҳаст нест, яъне ин дигар нами символи ҳамин шаҳр дар омадагӣ аст. Тамоми встречаҳои инсон дар ҳамин Варшава, ҳозир ки мо ҳам омадагӣ ҳастем, любой инсон уҷара медона. Воқеан ҳам як занг зана, чӣ хеле соз ё куҷодай, биёем бинимад ё ки намедонам, биё бинем, фалон маслиҳат кунем, ба таи соата биё. Яъне ки ӯ здание ра як соати калон дора. Дигар ба ҳам соаташ ки мо мешиносем машҳур аст. Ба пеши соата биё, пеши соат даво мехӯрем. Яъне ҳамон як символ аст. Хоб, ва Эмомалӣ Раҳмон миллиони тари символҳоро гирифт, чапа кард барои биносозию барои дигар чизсозӣ шуд. Барои ҳамун даи корош Эмомалиро ташаккурӣ кунед мешавад ки Эмомалӣ ташаккур ки дар ин 30 сол странаро дар жопат овардӣ задӣ бигем мешавад. Яки дар як инсон меҳнат кардааст, як чира болои коғаз овард ва мусиқӣ даровард, дар ҷаҳоншинос кард. Ин маъноеро надорад ки дар ӯ Эмомалӣ ягон саҳм дошта бошад. Ягон саҳм надорад дар ин чиз. Хулас, дар бораи санъати тоҷик камтар гуфтанӣ ҳастам. Санъати тоҷик бисёр як санъати хуб ва чандин равияҳое бигем ки сароишӣ дорад. Хоб, фикр кунем ки аз ҳама бисёртар равияҳои сароишӣ бигем ки дар ҳамин санъати тоҷику узбекда ҳаст. Яъне ки ҳамин ду равия, ду миллат бисёр сароиши равияҳои бигем ки гуногун равияҳо дорад. Мисол, яке аз равияе ки фалак Узбекистон надорад фалака. Бибинед ки ҳардмон давлат барбабар ҳастем, тамоми менталитетмон якам боша, Узбекистон фалак надорад. Ман шинавидагӣ нестам ба забони узбекӣ фалака шинавидагӣ нестам. Шояд ягонта шинавида бошем, бигӯед, ман маълумот дар бора надорам. Ва хатогиҳои инсонҳои бигем ки ҳамон дар санъат бидаҳо чист. Ман худмам як замоне дар санъат будам ва дидам ки санъат дигар тараф аст. Дигар ман тавоноии гардондани ӯро надорам. Гуфтам ки ихтиёр кардам, аз ӯ ман бирам як мардикор шам, намедонам, як таксист шаму, як чи шаму, ҳадди ақал ҳамун зарари худам дар санъат нарасад. Мисоли нами ахмақ кардан ва ғайра корҳо кардан, ҳамин зарар ман нарасонам дар санъати тоҷик гуфтам. Баъдан фаҳмидам ки и гирехтани ман даҳчанд зарар будааст дар санъат, яъне ки қафо гаштани ман и садчанд дар санъат будааст. Агар ки ман дар дохил мебудам, ҳадди ақал бигем солона як дона як чизи хуб мекардамам, и барои санъат хуб будааст, барои маданият хуб будааст. Дар тасаввури мардуми тоҷики мо чи аст? Мисол гирем, фарҳанг ва маданият мегем. Як инсони фарҳанг аст, як зан дар фарҳанг боша, мегем ӯ фоҳиша ҳаст. Мо беақлии мо ҳамин аст ки мо фарҳанги худмона фоҳиша мегем. Мефаҳмед намира? Ё як фоҳиша аст, ё як ҷалаб аст, барое ки ӯ суруд мехонад. Ӯ фарҳанг аст, ӯ фарҳанги тоҷик аст. Не ки мо дарҳои фарҳанг ҳамин қадар кушодагӣ аст ки бештар барои ҳамун инсонҳое бигем ки ноқулаю нохуб ва шоу бизнес гуфтаиро ном дода омадану дохил шидан, дигар кунҷумонирам шоу кардан, фурӯхтан, сари павароду нуки павароду дигар и у и овози асп, овози хар, и а и а ҳамаи чира карданда, ира ба ном шоу бизнес гуфта дар мардум ба умеди пул кор кунему, шӯҳрат кунему, зур шавем, барои мардум пешниҳод карда. Барои мардума мисол гирем, аз ӯ фалак дида, аз ӯ бигем ғазал дида, Аз ӯ санъату сурудҳои аслӣ дида, ин чиз хишовартар шид. Он чизе ки мардум надида ба духтари нимлич, сина тофтагӣ, кун таранг кардагӣ, почаҳои сабсафед тофтагӣ, дар саҳна ҷумондагӣ, яъне ин чиз барои мардуми мо камрас буд, камрас дар чашмошон, ва инра тонистанд зуд қабул кунанд. Аз ӯе ки мегӯем ки Зафар Нозим ё Ҷурабек Мурод ё бигӯем ки Одина Ҳошим ё Парда Қосим ва дигар бигем, хусусан Мегаи имрӯз ки мо дорем, оли баъди мурданаш баъд дар васфаш бисёр шеру сурудҳову гапҳои нағз гап мезанем, дар зиндагиш қадр намекунем. Далер Назар воқеан ма ира мегӯм ки бигем ки эстрадаи тоҷика дар дунё шинос кардагӣ ҳаст ба садову ба мусиқиш, бигем ине ё ҳастанд. Ва ҳамино каким-то образом ҳамин майдони ҳамин санъати тоҷика тасмим карданд ба куниличҳо, ба инами ахмақҳо. Ҳукумат ҳам солим набуд ки бига ки эй инсонҳо, иҷа ҷои шумо нест, барое ки ин маданияти тоҷик аст. Вақти шуморо як инсон мебина, я аҳволтона, мо инро маданият гуфтагим. Санъат, фарҳанг, маданият, яъне бе ин чиз миллат вуҷуд надорад. И ҳами амо мегӯянд ку дин ҳамон чанд сутуми худда дора, агар ӯ сутумҳои дин набошад, дин дин шида наметавонад. Ва худи миллат ҳам ҳамин сутумҳоро дорада, маданият, фарҳанг. Агар ҳамин сутумҳое ки ҳамин миллат набоша, ҳамин сутумҳо, мисол тоҷик миллат шида наметавонад. Агар ҳамин сутум набоша, узбек миллат шида наметавонад, ё ки дигар миллат миллат шида наметавонад, дар ҳолате ки хусусан ҳамин сутумҳои маданият, фарҳанг, санъат надошта бошад. Биё бачаҷон, худат бира истироҳат кун. Яъне ки ҳамин сутумҳои миллатӣ аст. Фаҳмидӣ намедонам? Инами сутуми миллат аст. Бе ин чиз миллат дар ягон ҷо ҳамчун миллат муаррифӣ шида наметавонад. Яъне ҳамин сутумҳоро мо додем дар ҳамон фаҳшу фоҳишаву дар ҳамон кунеличи, намедонам, сари повороту, вехи повороту, себаларзону, баргиш бреза, пухтагиш реза, хомӯш нареза, овардам гил набидӣ, болои девол, ва духтарое ки намедонам мӯи саршона тит карда дар маймунбозӣ. Хулас мо фарҳанги тоҷика ба маймунбозӣ овардем. Яъне ҷои хафагии ма аз ино чи аст? Аз ҳамин устодои санъат мубориза набурданд барои маданияти тоҷик, мубориза набурданд, барномаҳо накарданд, набромаданд ба мардум, намедонам, муроҷиат накарданд дар консертҳошон ки маданият чи аст, яъне ино чӣ фоида дорад, чӣ зарар дорад, баҳсо нашид. Вале якдута устодои театрро ҳам ҳастанд, хусусан оноам, яъне ҳамин мубориза бурда нашид. Медонӣ намера? Ҳамин мубориза бигем ки бурда нашид. Барои маданияти тоҷик касе мубориза набурд. Маданията ба як стили девонагиву ҷазиру фоҳишагӣ табдил додем. Ҳозир агар фарҳанги тоҷик бига, куни шабнам дар тасаввури тоҷик меояд, ҷавони тоҷик ё дигари тоҷик. Санъати тоҷик бига, синои Фирӯза дар чишмош тов хӯрда истодааст, чашмои Фирӯза тов мехӯрад, куни Фирӯза тов мехӯрад. Реально ё нодуруст аст? Фарҳанг, санъати тоҷик гуфтанда ку ягонта давлатманд хола тасаввур карда наметонем. Шояд ҳамун калонсолҳо, ин чиза мефаҳмидагии инсонҳо. Давлатманд консерт медод, Як зал пир намешид. Буҷетниёра меовардан, медровардан, ҳамунҷа буҷетниё ё старико меомадан, ядата ки ҳамон инсоне ки санъати тоҷика мефаҳмид, ҳамо меомаданд. Як кун консерт бута, кундидани нигоҳ ку, чанд қад духтар бача ҳама билет гирифтагӣ, боло ба боло. Кӯшиш кардан ино стили зарубежи, хориҷ, намедонам, як чизоро дар маданияти мо, фарҳанги мо дохил кунанд. Эстрада ва намедонам, ҷаз, реп. Ино фикр накарданд, ки ба ин рафторшон ҳамун маданият, яъне пояи миллатдории худа кишта истодан. Ино ҳамун сутуми миллати худа бурида истодан ба ин корошон. Ва ин чиза ягон санъаткор фақат барои ӯро пул дар кор буд. Соф айдруни намедонам, чиқриям биромадан омадан, аз дарни ғорам биромадан омадан, гуфтем Умайр Раҳмон аз дарни чанги хокам омадана, як явора ино санъаткор шидана. Дар ҷои рушд додани санъати худ, фалаки худ, намедонам, ғазали худ ва ғайра санъатҳои худ, ино гирифтан овардана ва моро реп рушд додан. Е да тай домтум, е язнай домтум, ана катомат, ана ма радид, ана ма чико кунам, ана ма паридам, ана ма гирихтам, ё ту мара партофтӣ, шӯи дигар кардӣ, да пул азизтар аз ма буд, мара ту кидат кардӣ. Яъне ки як чизоро овардан дар санъати тоҷик. Гуфти ҳамон гапо ки ино ҳамон хеле ки як пояи мустаҳками бигем миллатдориро чапа карда. Гуфти ҳам қалво ки ҳачат рав qo'yotibdi да, bir sutумni sindirib bir ҳачат рав qo'yotibdi ки ҳача ijtimoiy ushlamaydi. Як сутуми бузурги миллатдории тоҷика, фарҳанги тоҷика чапа карда, як хеле дуқшачара қати қапонда мондагӣ аст, хеле чӯби борика қати миллата, маданиятша ӯ шикастанаш мумкин аст фардо бас фардо, ки ӯ дати дахл надорад. Мо реп сароем, мо ғазал сароем. Ва устодҳо, яки Садриддин Наҷмиддин чӣ кор кард? Садриддин Наҷмиддин воқеанам маданият овардан, дар ҳамин куншон задан гирифтан, ки бояд маданият дар васфи Эмомалӣ кор кунад, шукрона ба Эмомалӣ боша, сурудҳо ба номи Эмомалӣ ва пешво ва ғайра боша. Садриддин Наҷмиддин ҳадди ақал гирехт. Гуфтам натуна ҳозир, ҳадди ақал гирехт. Баъзан ҳолатҳо мешавад, ки дар баъзи номи устод мегем, намедонам, устоди санъат мегем ва ғайра чизҳо мегем, неки шармовар ҳаст. Барои чӣ шармовар аст? Барои он ки оно ҳамин саҳм доранд дар ҳамин нобудшавии фарҳанг ва маданияти тоҷикда, шикастани ҳамин сутуми миллатдории мора, ватандории мора. Ино бисёр як саҳми бузург доранд дар ин чиз. Бисёр як саҳми бузург доранд воқеанам барои нобуд кардан. Ва касе ҳам мубориза барои санъат, барои сутуми тоҷик касе мубориза набурд. Воқеан ира ба кала бигиред, касе мубориза набурд. Ва аз он ҷумлаям ҳамин устоди ҳамин фалаксароам мегӯем, ки дар ин масъала мубориза набурдан барои эмин нигоҳ доштани фарҳангу маданияти тоҷик мубориза набурдан. Баъзе актёрам ҳаст, баъзе санъаткорам ҳаст, овардан фанг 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 фанги ира овардан, санъати тоҷик кардан, театри тоҷик кардан, як сутуми маданияти тоҷика шикастана овардан, фан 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 фан. Барои манфиати, яъне ки давлатдории худаш, ин Эмомалӣ Раҳмон ҳатто ки бигем маданияти миллата аз байн бурдан, фарҳанг аз байн бурдан, санъати тоҷика аз байн бурд, озод бурд. Ва касе аз ҳамин устодҳо ва ғайраҳо бигем мубориза набурд дар ин чиз. Воқеан ина ба кала бигирем, мардак ворӣ иқрор шавем, ягонташ мубориза набурданд, набиромаданд, ҷанҷол накарданд, кашмокашак накарданд. Зуд тасмим шиданд, зуд доданд санъата, тамоми сутумҳои миллата дар дасти ҳамин чор ахмақ доданд. Азбаски ин чор ахмақ чизи зиёд доштанд, шанси зиёд доштанд, фоидаи зиёд ба ҳукумат ва давлатдории Эмомалӣ Раҳмон доштанд. Ва имрӯзам ҳамин чиз ки зиёд дорад, мисол як блогер меброяд ба ном худаш, ман блогерам, намедонам, як млогер меброяд, як дигар санъаткор, инора контрол мекунанд, зуд контрол мекунанд. Сабабаш ки ино ҳамун маданията надоранд. Ба ном намояндаҳои маданияти тоҷик, фарҳанги тоҷик, ино на фарҳанг доранду на маданият доранд. Ва осонтар аст, меброяд, мегӯяд диди душманои миллата, бибро, мега хоинан ё давай, мега зидшон гап зад. Набоша, мега ку и давлат бишкананд, медонӣ чӣ кор мекунанд шуморо? Шуморо наротона сатр мепӯшонанд ино, мега. Фаҳмидӣ? Давай, мега, ё хоинои миллатанд. Ӯро контрол кардан осон ай. Ана ӯ меброянд, баъд инами дар интернет, дар дигар ҷо ӯ фикр намекунанд ки худшон зиёношон 1 миллион баробар зиёд расида истодааст барои нобудшавии маданияти миллат, барои нобудшавии фарҳанги миллат аз байн бурдан. Ин қадар хиёнате ки ё карда истодан дар ин миллат, ин чиза худошон намедонанд, дарк намекунанд. Барои тупой аст, тупоя контрол кардан осон аст. Ана баъд ай қафо меброянд, мега э ака, чӣ зури ту санъаткор, давай давай ака биза. Баъд зидди бигем ки мо меброраншон дигар чиз, аз он ҷумла муаллимҳо, илм, медонӣ амира, илм яъне ки поядории давлата бибинед, илм, фарҳанг, маданият, бигем ки ин чизо ҳамун поядорӣ, яъне як миллат аст, пояи як миллат аст. Даст як одам ду по, ду даст, чашм, гӯш дора, барои ҳамун мегӯянд ки як одами пурра солим. Яке ҳамира надошта бошӣ, як мегӯем ки ба номи инвалид мешавӣ. Дутша надошта бошӣ, дуюм группа инвалид мешавӣ. Агар ҳама ҳар чорша надошта бошӣ, якум группа высший сорт инвалид мешавӣ, ҳеҷ када дар кор намешавӣ. Ҳамчунон ҳамин агар ҳамин пояҳо ки шикастан бигира, ҳамун давлатам инвалид шидан мегира. Оста оста рафта метавонад ки давлат аз байн бирава, миллат, давлат аз байн бирава. Ин мисол мегирем, даъвои аксари инсонҳо қалғо миллат нестанд. Барои чӣ? Барои он ки шумо маданияти қалға намедонед. Ин хел аст? Шумо фарҳанги қалға намедонед. Ҳамон чизое ки ман қайд кардам, шумо ӯ чиза дар бораи қалғ намедонед. Надора қалғ ҳамон чиза. Шикастагиан, аз байн бурдагиан ҳамин чизоша. Барои ҳамон имрӯз қалғ ҳамчун як миллат ҳеч ка қабул намекунад. Мега ин забонӣ мондагӣ аст. Агар шумо ҳамин рӯзтона давом битед, ҳамин миллати тоҷик ҳам рӯзе забонӣ мешавад дигар. Барое ки шуморо дигар маданияттон аз байн мерава, фарҳангтон, илмтон аз байн мерава. Забон аз байн рафт, алфавити форсӣ аз байн рафт. Вале давом мекунем ки мо форсем, исбот карда наметонем шумо форс будагитон. Агар ман принсип бирам, шумо исбот карда наметонем. Ман доказат мекунам ки форс нестен, мегӯм. Барои чӣ? Барое ки шумо барои мара биёред форсӣ таку дар мактабат биё, мерем оз дар мактаб медроем ки кадом чӣ дарс мегзарӣ, алфавита чӣ аст дарсат, ту барои ман нишон дода наметонӣ. Мегӯм ки Инами чиз далел аст, ки ту форсӣ нести, забону чи алфавита, яъне ту форс нести, ту алфавити худта дорӣ. Инамира ту алфавити тоҷикӣ қабул кардагӣ, хел аст. Яъне ҳамин чизое ҳаст, ки ино пояи давлату давлатдорӣ аст. Инами чизоро аз мо гирифтан, ҳарфомона гирифтан, забономона, бигем, маданиятмона, давлатомона ҳамаро задан, нобуд кардан. Ина имрӯз як кӯдаке, ки гуфти ҳамун гапо, ҳоли кунша туғри тоза карда наметавона, ӯ дар ман мегӯяд, ки халқ миллат нест. Мефаҳмӣ амира? Як кӯдаке, ки кунша тоза карда наметавона, тамоми 11 соли мактаби хондагиша хатин ҳамин зиндагӣ кардагӣ, амрашози ман биёрам, чанд китоб хондагӣ, як китоба пурра хондагӣ нест, аммо алифбора пурра хондагӣ нест. Чи аст ӯ барои мара аз даҳани ким ки шинавидагӣ историяи намедонам, каҷи клет ранги худаш вори инсона меёрад, танба мекунад, ки ту қалиқи тари, ту қалиқ нести, ту ман медонам тура. Мисол, ман ин чизоро мисол оварда истодам барои шумо. Мефаҳмӣ намира? Яъне ҳуввияти инсон ин маданияти инсон аст. Вақти маданият ва фарҳанг, санъатат аз байн рафт, тура ҳуввиятат аз байн меравад. Ин рафтани намо ҳуввият имрӯза нишонаи беномусии мардуми тоҷики мо, ки ҳамо ҷавоно, ки мисол барои ӯра дигар парво надоранд ку, вақти духтари тоҷика мебинанд, кунилич, ё духтари тоҷикистона мебинанд дар дискотека либлич, ё ки намедонам овардагӣ ҳастанд дискотекаи ғарбу шарқи дигара, ё санъат, ё дигар чизора мебинанд, спокойно реагировать мекунанд. Ё дар кӯча мебинанд духтарои тоҷика, бо мераванд 10 сум дода хичон таҷовуз мекунанд ку. Ин ҳами чиз аст, бародарам. Ин ҳами чизе мегӯянд, ки ҳамун маданияти ту мурда истодааст, ту маданиятта гум кардистӣ. Мефаҳмӣ амира? Яъне ки ту бемаданиятӣ, ту бефарҳангӣ, ту фарҳангта аз даст дода истодӣ, ту маданиятта аз даст дода истодӣ. Инами нишона ҳаст. Ҳамун барои ҳамун, ҳамватани азизам, муборизат барои маданиятат бояд бошад. Муборизат бояд барои, бигем, ки ман дар он хонда наметавонам, бояд чиза нависем, ва ё бихонам, ё гап занам. Ман ҳамин комментша биё маҳкам кунам, ай киҷо мера комментша маҳкам мекунам, баъд ки шумо бояд бинависем фикр назаротуна. Хоб, аз киҷо шумо маданият аз даст додаистед, шумо фарҳанг аз даст дода истодед. Аммо мо ӯ инсонҳоеро, ки шояд ози устод фарҳанг мегем, яке ӯ устодҳо ҳам тасмим шидан ба девонаҳо. Мо давлата тасмим кардем дар дасти як девона, баъд аз ӯ фарҳанга дар дасти девонаҳо тасмим кардем. Мефаҳмед? Баъд аз ӯ маданията дар девонаҳо тасмим карда истодем. Яъне ки мо куллагӣ ҳамон чизомона чӣ кор кардем, ба ҳамон девонаҳову ба ахмақҳову ба дигару дигарҳо тасмим кардем. Баъд мо даъво аз тоҷикиву тоҷик будану мо тоҷикему дигар, на аз тоҷикӣ чизе монд, на аз тоҷик будана чизе монд, на аз маданияти тоҷикӣ чизе монда истодааст, на аз фарҳанги тоҷикӣ чизе монда истодааст. Дигар бигем, ки ман надида истодам ҳамин чизора, шумо балки аз байн бурда истодед. Ва мо надидем устодҳои ҳамин соҳаҳора, ки бигем, ки мубориза дошта бошад. Мефаҳме намера? Мо надидем, ки мубориза бурда бошад. Беғайраттарин ҳамин чиз Бигем, мардуми санъат, фарҳангу маданияти тоҷик, бигем, биромаданам беғайраттарин инсонҳо, инсонҳои санъатӣ биромаданд, барое ки аслан барои ҳамун моли худшон мубориза набурданд, аслан мубориза набурданд. Тасмим шидан, гуфтанд: биё, хай, дия чӣ кор кунем? Имрӯз вақте мебинӣ, ки як актёре, ки як актрисае, ки Москва хондагӣ, Москва хондагӣ, омадааст, дар даст як фанг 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 клип карда истодааст, суруда дар болои хар. Бигем, и чӣ клип аст? Шумо чӣ кор карда истодед? Эй, най, такрем ҳаҷвӣ мешава, зур мешава. Ту клоун нести, ту суруд хондестӣ, ту клип бояд бигирӣ. Як ранг клипо, клипо иваз намешавад. Ҳамун замони дар санъат будем, баъд мерафтем пеши ягон студия, мерафтем, бигем, ягон запись мехостем, ягон шеър, суруд мехостем бигирем, аз ягон чиз оҳанг мехостем бигирем. Хулас, ҳамин чизҳо буд. Баъд як ранг буд, як ранг, барое ки ҳамунҷа нишонаи мурдани санъат буд. Ака, клип гирифтан дар е суруд ҳаст, додар, е, аз суруд дорум ку, девона айда, ҳамин меларзона, ҳамин суруд гарани меларзона. Хоб, ака, чи ай суруд? Як бибинем, шиносе мешава. О, дорум иҷадава, скелетча дорум, нишонат битум. Хай, скелетча биёр ку. Ана суруда бибин. Очам омад ба хосгорӣ, е е бояд наиҷа бой реп боша, ягон тайдга ку, хуш кунем. Наиҷа ози скелет чароз кадестем да амира. Акайра клипш чӣ хеле мешава? Ай, барои клипам гирифтан дар кора. Е, клипш вообще зур мешава. Наиҷа хар мешава, наиҷа қишлоқ мешава, инаи духтари қишлоқ девона мешава, қошош каҷела кашидагӣ мешава, киртаи атласи диридагӣ мешава. Шумо чӣ кор кардистем вообще? Толе, ой, Вася, подожди, Вася, тормози, Вася. Ягон суруд дига дорӣ? Барои шаҳриё дорӣ? О, дорем, барои шаҳриё ганда зурай. Ай, Лайли, Лайли дорем. Ай, матра дидам, Лайли. Иша клипш чӣ хел мешава? Ира клипш зур мешава, неки духта ҷип хати мегарда, духта охрана дора, гарени фасона, юбка, хона қасрай, бача да духта ошиқ мешава. И бача чӣ кор мекуна? Бача чӣ кора дар и клип? Бача, вазифаи бача чи аст? Қишлоқ омадагӣ мешава, бачаи қишлоқӣ ошиқ мешава. Ёбани в рот, бачаи қишлоқӣ чӣ хел мешава? Бо ҳамун муза калуш, бо ҳамун гуфти ҳамун гапо, ҷома, бо миён бастагӣ, бо тоқи даридагӣ дар кала. И маданият аст, и фарҳанг аст? Ози дар киҷо дидестен дар қишлоқ ҳамун як ҷавони мо ҳамун тасаввуроти ҳамун клипмейкерора дошта бошад? Кадоми дар қишлоқам хеле бача мебинед? Ё ототонам хеле мегашт, тоқиё даридагӣ, музо кандагӣ хеле буд? Не, дар давраи отай мо ҳеҷ чиз набуд. Аммо ин фикрҳои инҳо ё ки он фикрҳоеро, ки мо дар рӯи экран оварда дар сари мағзи мардум медорорем, намедонам, духта киртош даридагӣ, қишлоқиё фаш на, хеле бигем ки шалақ қишлоқӣ, шалақ шаҳри бой, ин аз куҷо мегиранд и ақидаҳо? Ин чизо аз куҷо дар сари ӯ меояд? Мефаҳмӣ намира? Ва и чӣ зиён дора барои миллат оянда, имрӯз, фардо, дар наслҳо? Ё дар болои хар, дар пешони хар номер менависем, мардум да маъқул мешавад. Конечно, барои долбоёб мардум любой чи маъқул мешавад. Вақти мардум мафкураша овардем, дар кунотон задем, мафкураи кӯдакову насла аз маълима сар кардагӣ, аз санъату фарҳангу маданияту кинову театр сар кардагӣ. Оварден фаҳмиши ин мардума дар кунтон заден, конечно, дар хар номер бизанӣ ёда маъқул мешавад. Маъқул нашава гани. Ганда маъқулшон мешавад. Ҳамита карда бигем ки чӣ кор кардем мо, рида рида омадем ва зидди бигем ягон мубориза нашид. Аз инсонҳое ки мефаҳмидани чиза, аз инсонҳое ки дарк мекардани чиза, яъне ки дар ин чиз мубориза набурдан, набаромадан, нагуфтан ки неправильно аст. Василий, ту чӣ кор карда истодӣ? Ту аз куҷои ақидара гирифтӣ? Ту аз куҷои ин идеяра гирифтӣ? Тура кӣ доди ҳамон идеяра? Ту нахуя чӣ хел ту тасаввур дорӣ ки як духтари қишлоқ ё як бачаи қишлоқ, яъне он чизе ки ту фикр дорӣ ҳамун намудааст? Ту аз куҷо мегирӣ ира? Ё ки намедонам, як одаме бия ба ҷавони қишлоқ бигем, як ҷавони камтарак мафкурадор қишлоқ нахес я возмушаться накард ки ҷа биёд, яъне мо бачаи қишлоқем. Хуб, ту аз куҷо гирифтӣ чиза ки мо қишлоқ, бачаҳои қишлоқ, яъне ҳамин тасаввуре ки ту карда истодӣ дар бораи мо клипҳода, мо ҳамин тасаввурра дорем. Ҳеҷ када сахт нарасид, ҳеҷ ка бигем ки саволу ҷавоб дар ин чизо бигем ки ҷа биё ки да отвечать мекуна, ҷавобгӯш ки аст. Яъне барои касе бигем ки чиз муҳим набуд, тақдири тоҷик, зиндагии тоҷик. Мо дар бораи Тоҷикистон гап зистем, дар бораи Ӯзбекистон гап заданӣ боши, худат мерай гап мезанӣ, бародар. Яъне касе возмушаться накард. Ё ки дар тӯйҳои тоҷики мо, Тоҷикистони мо, хусусан мо миллат клоун шидем рафтем, барое ки тӯи мо девона шава, вағаз куна, ҷанг шава, ҷанҷол шава, мардум бугаи фалон қишлоқ да тӯй шид, най хеле шид, раққосоро овардан, даоғул бурдан, раққосара таҷовуз кардан, намедонам, артистша дар иҷа таҷовуз кардан, бачаҳо пиён шидан, ҷанг шидан, як ғавғо шава гуфта. Инсонҳое ки хеле қанчиқ, кӯчагард, инами чизҳоро ба ҳайси раққоса артисто заказ мекарданд. Ман мегум ку ман ира ҳавоӣ намегум, ман дар санъат будам. Заказ мекарданд ки дорен ягон дусета ҳами раққосое ки ҳами туя ҳами алов гардонада, яъне туя барои алов гардондан ӯ раққосаи солиму профессионаливу хатмкардаи санъат медона рақс чи аст, мусиқӣ чи аст, слух дора, дар мусиқӣ бояд бирақса. Ӯ тари раққосо туёра ӯ алов карда наметавона. Ӯ танҳо барои инсонҳо як мафкураи хуб мебахша, як тафаккури хуб мебахша, як рақс бигем мекунанд, як маданияти тоҷика нишон мета, рақси тоҷика нишон мета. Ӯ инсонҳо туяв хеле ки ин мафкурае ки дора, ӯ карда наметавона. Мисол, раққоса ӯра карда наметавона. Ӯра кӣ мекунад? Ӯра фоҳиша мекунад. Ҳамун чортае ки дар он кӯч дарборӣ мега, отарчӣ мегӯям ба ҳамун узбекӣ, ҳамун отарчиё меоянд, дигар ҳамун ӯ сари паворо биги данг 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 бутав, уш намедонам сарша лич кадаги, румола гирифтаги, дар сари бача паридестай, ӯ бача паридестай, иш ҳуч кадестай, не ки ҳеҷ ка нагуфтестан. Ҳамун қишлоқа мардумаш мардак надорада, ӯ қишлоқ ки дар оҷо очаю шиштагиай, хоҳараш шиштагиай, занаш шиштагиай, духтараш шиштагиай, дар пеши ӯ живой секс доранд. Ҳамин ками либоса бировардагӣ нест, тамоми приёмҳои секса нишон додестанд, ҳуч кадестанд, итари задестанд, дар калаш бор кадестанд, итари қафоакиша мондестанд, гуфти ҳам хуҷандиё ки тепачаша монда истоданд дар саҳна, дукаса секаса группавоям нишон дода истоданд, духтарчаҳо истодагӣ, якм ряда гудако местанд, бо ки гудако бибинанд гуфта, одамои калоно гудакоро ряди аввал да мемонанд, якам ряда гудако, гудакчаҳои майда, калон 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 ва калоно местанд, гирд кардагӣ. Ду-сета фоҳиша қати секс гузаронда истодан, приёмои секс. Як мардак вуҷуд надорад, ки хеза бигӯ: «Эй, ҷа биё, Васия, инаи гудако ту дидести, чӣ кардести дар пеши гудако? Ин гудако тӯйбинӣ омадагиянд». Фардо гудако камтар калон мешаванд, фикр мекунанд, ин чиз правильно аст, хуб аст, зур аст. Иё ҳам мераванд дар тӯй. Баъди мо чандин тӯйҳои дигарро дидем, ки унам подросткчаҳо, гудакчаҳое, ки бигем, ки ҳамун 8 сол доранд, 10 сол доранд, 11 сол доранд, ҳам гудакако ҳамн корҳои калонро такрор кардистанд. Қатъи занакҳои калон, синаи занаки калона хехе қапида бозӣ кардиста, кунша қапида бозӣ кардиста. Унам кап калон я бева кунша дарам гудак тиқида истода, синоша дар гудак дода истода. Ин ҳамун нишонаи ҳамун тӯёе, ки шумо ҳамун маданияте, ки сохта омадаистен, нав карда истодем ку, унам маданияттуна. Ва кадоми шумо бедор нестем дар ин соҳа? Ҳимояи номуси фарзанди хитона, маданияти фарзанди хитона ҳимоя карда наметонед. Аз кадом маданият шумо баъд аз даъво мекунед? Ман мегӯм, ки мисол, шумо бемаданиятен. Ман маданият дорам. Надорӣ, бародарам. Ту агар маданият медоштӣ, унаву чиза, унаву фарҳанги фоҳишара ту иҷозат намедодӣ. Вақте ту ӯра иҷозат додӣ, аз ӯ ҳаловат бурдӣ, пас ту на маданият дорӣ, на фарҳанг дорӣ. Яъне ки фарҳанги ту ҳамунаму фаҳши фоҳишагӣ аст, маданияти ту ҳамунаму аст. Барои чӣ? Барое ки ту ӯра қабул дорӣ. Ман халқ қабул надорам ӯ чиза. Ман рӯи религиозный инсон нестам. Яке хонагиҳои мо баъзан ҳолат тӯй мераванд, мегӯм, ки куҷо меравед ҳозир? Ҳозир фаҳш диданӣ меравад ё тӯйбинӣ? Дар ҷо тӯй намешавад, я фаҳшигарӣ мешавад. Ҳозир пиён мешавад, иш болои иш мепара. Биё, ман сценарий тӯя барои шумо бугум. Битум, ман худам тӯи гаштаги инсон, ман санъаткор инсон, ман мегум тон, ҳозир чӣ мешавад онҷо. Бифуратон бире. Агарам мағзи сартона вайрон карданӣ боше, намедонам, я фаҳш диданӣ боше, я ҳаму парнатуяграфия диданӣ бошен агар, ё ки туй порнография диданӣ бошен, шумо метавонед бирен дар уҷа. Ман категорически ман намекунам, не ки ман худам гап ма ки гуфтам, ӯ медонад, ки ман чӣ гуфта истодам. Дигар мегӯянд: «Не, намерем, хака дар кор нест». Тари боша. Шарм, ҳаё, номус аз миллат гирехт рафт. Сабаб: касе мубориза набурд, касе нигоҳ надошт, дарора боз мондану гирехтан. Оли мегӯянд ку, дари хоната боз мондӣ, ягон ҷо ки рафтӣ, хоната дыз зад, айби хитай мега ку. Яъне ки агар санъат аз байн рафт, айби санъаткор аст. Маданият аз байн рафт, айби миллат аст. Барое ки шумо ҳамун маданияти худа, фарҳанги худа, санъати худа эмин нигоҳ дошта натонистед, ҳуй монден дароша. Биги бача, гуфтиам, лош лош кардениш. Биги бача, кадомеда чӣ хеле фора, ҳатто ки бибинен, як дар як адир, як 10 сотиқ замин да харбза мекунӣ, шабо хов намерай, мерай, ура нигоҳ мекунӣ, ки мол нахра ура, ягон хукпук надроя бихӯра, ягон гово нахӯра. Гирди ура решётка мегирӣ, забор мегирӣ, барои тарбиза тиқи эҳтиёт мекунӣ. Не ки ту маданият, фарҳанг, намедонам, дигар охи чӣ бигӯм, аму ҳамин сутунҳои миллат будани худта ту чени як тарбиз эҳтиёт кардаш наметонӣ. Ту шав боре бедор намешавӣ, бигӯӣ, ки бес ки чӣ гап дари кӯча. Не ки инам барои 4 10 сотиқ тарбиз на шав худат хов мерай, на гудакта хов кунӣ мемонӣ, на занта хов кунӣ мемонӣ. Бо худое накунад, ки гов будроя ягон рӯз ту набудагида. Агар биёй, ки гӯя, ки гов дуромадааст, яке бинӣ, ки гов хӯрдааст тарбизота, пелоста, ту миёй, зана гулак таку бозӣ медронӣ. Медонӣ, ира мефаҳми, амира? Барои чӣ? Барои ки барои нам 10 сотиқ тарбиз не ки ай соли дига бикорӣ мешава бо. Аммо маданиятат аз байн рафт, фарҳангат аз байн рафт. Там даҳантам, кунтам, чишмота ҷиқидагӣ, гӯё ки кари кури намебинӣ ва гап задан да ҳақ надорӣ. Та маданият, фарҳанги хита чени тарбиз ҳурмат намекунӣ. Дилат чени намун я 10 сотих тарбиз намесӯзад, ё чени 1 сотих картушка намесӯзад дилат. Мефаҳмӣ амира? Та даъво аз маданият мекунӣ, мо ба маданият мегӯӣ, ҳарф мезанӣ. Мефаҳмӣ амира? Барои ҳамин дӯстои азизам, сутуми давлат, миллат ва кӣ будани ту илм аст, маданият аст, фарҳанг аст. Агар анами 4 рукне ки миллат буданд, агар гум кунӣ, ами 4 рукнта гум кунӣ, мо ҳамаира қариб гум кардагӣ ҳастем, пас ту дигар аз миллат будан меброӣ мерай. Мефаҳмед амира? Инсонҳое ки реп ёфтан, сохтан репа, киҳо буданд? Ғуломҳо буданд. Барои ӯра ӯ дигар надоштанд, на маданияти худа доштанд, на фарҳанги худа доштанд, ӯ ҳичи надоштанд. Аз ҳичи ба як тарзи эътироз, ба як тарзе бигем ки ҳамун ки ба ҳамун хоҷагоншон, ғуломдорҳошон бирасонанд, як тарзи реп сохтан биромадан, як чизи нав сохтан биромадан, то ки бигем ки бирасонанд. Хуб, тоҷик дар реп чӣ дар кор аст? Ку туда ягон дахл надорад. Чӣ аст аслан ӯ? Матн дар ӯ реп надорӣ, оҳанг надорӣ ту. Ам дупс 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 ким кира гирифти овардӣ, ёв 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 ёв. Ёв гуфтестагита маноша намедонӣ чӣ гуфтести ту, ёвш чи аст? Тара ки иҷозат метаҳӣ корро карданда? Хуб, пака Эмомалӣ аст, иҷозата додиста. Лекин ту кистӣ? Чӣ овардестӣ? Ку фалаки тоҷик, ку наҳти тоҷик, ку ғазали тоҷик? Хитон гур кардистен маданияттона. Фаҳмидем? Барои ман ҳамун устоде ки фалаки тоҷика эмин дошт, нигоҳ дошт, овард то иҷара, кӯшиш кард дар зинда буданаш, ҳадди ақал муборизаша ба ҳамон ғазалҳои худаш бурд. Худо рӯша шод гардона, ҳадди ақал хизмат ба ин миллат, ба ин маданияти тоҷик кард. Тоҷики хеле инсона фаромӯш набояд куна, қадрдонӣ кунем ва бигем ҳайкалҳои хеле инсонҳоро барои санъати тоҷик хизмат кардагӣ инсонҳоро бояд мо гузорем. Ҳамдардӣ ма ба тамоми инсони мадании фарҳангии тоҷик ва дарк мекардагии чизҳоро ва таъзияи ма барои наздикҳош, фарзандҳош, барои шогирдҳош, таъзияи ма барои санъати тоҷик. Боз ҳам Тоҷикистон санъати тоҷик яке сутуми худша аз байн бурд, гум кард. Дигар намедонам, ака дар шояд и санъата, и равиярам, и равияи фалакирам ҷоша ягон реп аст, ягон чизи нави дига бо пайдо мешавад дар ҷавоно ва ҷои ира мегирад. Таъзияи ма ба оилааш, таъзияи ма ба наберагонаш, таъзияи ма ба тамоми мардуми тоҷик. Рӯҳшон шод бошад. Боқӣ шумо медонену тасмимтон медонад дар бораи оянда ки будантон, тӯётон чӣ хел бигзарад. Яхтон медонед. Ман гап ма гуфтам, ман қалиғам, фарзанди Тоҷикистонам ва и маданият, и санъат, и фарҳанг, яъне як Ҷуз як қисми ҳаёти зиндагии ма ҳаст. Ма барои нав месӯзам. Агар ки ира гум кардем, баъд шояд қалиқ воқеан гум шавад. Пока бигем як маданият, як санъат, як фарҳанги тоҷикӣ қатъӣ як қалиқ зиндаай, ки мо маданият, фарҳанг, санъати қалиқиро гум кардагием ва имрӯз ба ин маданият бигем зиндаем. Чӣ хеле ки ҳамун мегӯянд ку мошинои ҳам электрикӣ ҳаста, ҳам бензинӣ. Бензин тамом шава, электрикӣ қатъи рафтан мегирад то ҷои бензина. Мо бигем ки ҳам хел бензин тамом шидаги, электрикӣ қатъи рафтестем. Маданияти худмона киштан, маданияти тоҷикоро қабида рафтестем. Барои ҳам мода бигем ки ин чиз арзиш дора мо халавода. Агар шумо да арзиш надошта бошад, Худо ёр мададгортон бошад, дӯстои азизом. Саломат бошед.